ҳар рӯзи чаҳоршанбе мардум ба зиёрати оромгоҳи имом Зайнулобидин меоянд. баъд аз тиловати Қуръон талаби баровардани ниёзҳояшонро мекунанд. онҳо бовар доранд ки дари иқбол ба рӯяшон кушода мешавад. шабнам Сардорова аз ноҳияи Балхӣ ба умеде ки баъд аз зиёрати ин қабристон хостгоре пушти дари онҳо садо баланд кунад ба ин ҷо омадааст. زود اومده نیستیم برای سلامتیمون، برای بختمون، برای به فرزنده و فرزنده من نیت کتیمیه. талаби бобомурод миёни зоирони ин қабристон шояд барои бисёриҳо ғайриоддӣ бошад. ин ҷавонро орзуи сарояндаи шинохта шудан ба ин макон овардааст. орзу мекунем ки ҳамҷо омада хофизи калон шавем, ситора шавем, мухлисон бисёр шава. ҳама Тоҷикистон бишноса, ҳама дӯст дора. зиёрати қабр ва барои хостаи ба ин макон омадан аз масъалаи мавриди баҳс аст. рӯҳониён танҳо ба хотири дуои хайр кардан дар ҳаққи мурдагон зиёрати қабрро раво медонанд, вале аз он талаби ҳоҷатро амали ширк меҳисобанд. амале ки ба гуфтаи рӯҳониён комилан зидди шариати ислом ва ҳатто дар он хатари аз дин хориҷ шудан аст. اخلاص کردن میان نه من نمیفهمم چی مقصد خطی همون میشه یک خداوند به سبب همین زیارت کرده به سبب همین دعای همیشه کردگیش فرزنددار شده است میشه یک حاجتش بوده بنابراین و خفاموندارش گفته خفاموندارش میگه بابی من نتکرد بابی من نتکرد نه من کردن میگه میاد اخلاص میکنه طلب میکنه نه خواست خدا طلب کردن نکنه اینونی масъулони оромгоҳ мегӯянд ҳамарӯза махсусан рӯзҳои чаҳоршанбе сокинони гирду атроф ба ин макон омада талаби дуо карда қабрҳоро буса мекунанд, вале то ба ҳол ба хотири аз роҳи дур омаданашон монеаи ин амали онҳо нашудаанд. оромгоҳи имом Зайнулобидин дар ноҳияи Дӯстӣ 130 километрии ҷануби Душанбе ҷойгир аст. имом Зайнулобидин дар асри 10 дар шаҳри Ясриби Арабистон таваллуд шудааст ки набераи ҳазрати Алӣ, писари имом Ҳусайн ва абераи паёнбари ислом аст, вале дақиқ нест ки ӯ чӣ гуна ба ин ҷо омада фавтидааст.